ҳамин се китоб Баҳористони Абдураҳмони Ҷомӣ, Сабақи рӯдакӣ ва Абу Муслимномаи Тартуси ки ҳар се ҳам замони шӯравӣ нашр шуданд, тахминан 1 кило вазн дорад ва ҳоло барои ҳамин 1 кило вазни се китоб ки хеле боарзиш ҳастанд дар корхонаҳои истеҳсоли коғази ташноб бо маблағи 1 сомонӣ харидорӣ мешаванд. дар дукону раставу бозорҳои душанбе даҳҳо нави коғази ташноб бо сифатҳои гуногун тиҷорат мешавад ки коғази теъдоде аз ин маводи ташнобӣ аз саҳфаҳои асарҳои адибони бузурги форсу тоҷик ва ҷаҳон таҳия шудааст. Китобдорон мегӯянд солҳои ахир тақрибан ҳар ҳафта аз ин ё он корхонаи хусусии истеҳсоли коғази ташноб ба онҳо тамос гирифта бар ивази 1 кило китоб 1 сомонӣ пешниҳод мекунанд. ҳамин гуна шахсиятҳое ки ба ин коғази ташноб сару кор доранд муроҷиат мекунанд ки мақсад шумо коғазпора ё китоби кӯҳна дигар чизҳо надоред ки мо харидорӣ намоем ва кори худро пеш барем. албатта ки ашёи хом дар ин корхонаҳо намерасад, ино рӯ ба ҳамин овардаанд. чанд сол пеш дар кӯчаву бозор ва растаҳои китобфурӯшии пойтахти тоҷикистон мӯйсафеду кампиракҳои зиёд ба мушоҳида мерасиданд ки дар наздашон китобҳо буд ва мефурӯхтанд. аммо ҳоло пайдо кардани чунин китобфурӯшон мушкил аст, зеро аксари он китобҳо ба коғази ташноб табдил ва фурӯхта шудаанд. Ман намефурӯшам. Ман принципиально дар реклама газет додагем, ман принципиально мегӯям ки ман писанд дар туалетам вага бисперам, не, ман мефурӯшам тоқа. Ман честно мегӯям. Тоқа мефурӯшам. Хеле бизнес ман китоб да касалии мо. 325 метр. дар гузаштаи начандон дур дар тоҷикистон барои нигаҳдории меваи себ, фурӯши донаи офтобпараст ва нос ҳазорон китобҳои арзишманди адабӣ ва илмиву фарҳангӣ маҳв карда шуда буд ва инак коғази ташноб василаи маҳви ҳазорҳо ҷилди китобҳои нодир шудааст. тавлидкунандагони коғази ташноб дар суҳбатҳои бидуни микрофон ва навор аз сифати коғази китобҳо, ҷиҳати тавлиди коғази ташноб таъриф мекунанд ва як сабаби таваҷҷӯҳашон ба китобхарӣ ҳамин гуфта мешавад. вақте мо вориди анбори яке аз коргоҳҳои тавлиди коғази ташноб шудем, дар баробари дигар китобу коғазпораҳо намунаи аз адабиёти классикони форсу тоҷикро мушоҳида намудем. дар шаҳри душанбе дар дохили корхонаҳои бузурги мисли текстил, торгмаш ва корхонаи мебелсозӣ даҳҳо корхонаи хурди истеҳсоли коғази ташноб фаъолият мекунанд ки маҳз дар ин корхонаҳо аз китобҳои гаронарзиш истифода мешавад ва масъулони худи ин коргоҳҳо аслан намехоҳанд бо матбуот суҳбат кунанд ва ҳатто имкони наворгириро ҳам фароҳам намесозанд. аҳли фарҳанг ва зиёиён аз он нигаронанд ки агар мақомоти масъул аз нест кардани китобҳо ба хотири таҳияи коғази ташноб ҷилавгирӣ накунанд, ин ба бақои фарҳанг теша хоҳад зад. вазорати фарҳанг мегӯяд, чунин масъулияти тафтиши корхонаҳои истеҳсоли коғази ташнобро надорад ва чунин мавриди истифодаи адабиёти гаронарзишро дар сохтани коғази ташноб сабт накардааст. шахсиятҳое ҳастанд ки вай арзиши китобро намедонанд, китобдориро намедонанд, заҳмати шабурӯзонаи классикони моро намедонанд, чӣ заҳмату чӣ гуруснагию чӣ машаққатҳо кашида ин китобҳоро дарҷ намуданд, нависонданд то ин рӯз чанд ҳазор солаҳо ба мо расиданд. инҳо якбора инро несту нобуд месозанд. фарҳанги костаи китобхонии мардуми тоҷикистон як сабаби дигари ба коғази ташноб табдил шудани китобҳои адибони бузурги форсу тоҷик ва ҷаҳон шудааст. ин ҳам дар ҳоле ки теъдоди хеле ками корхонаҳои тавлиди коғази ташноб аз китобҳои кӯҳнаи дарсӣ ва дафтару коғазпораҳои нозарур ба сифати ашёи хом истифода мекунанд. барои аксарияти ин корхонаҳо фарқе надорад ки дохили китоб суханҳои саъдиву ҳофиз аст ё капитали Карл Маркс. муҳим коғази ташноб аст.